салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. дар навори имрӯза мехостам оиди тухмдонҳо, кори тухмдонҳо, дисфунксияи онҳо, агар бо забони оддии лаҳҷавии худамон карда гӯем, суст кор кардани тухмдонҳо, мехостам ба шумо каме маълумот диҳам. ҳамаи мо аллакай медонем ки тухмдонҳо дар организми зан як вазифаи хеле муҳимро иҷро мекунанд ва кори тамоми системаи узвҳои занона аз тухмдонҳо вобастагии калон дорад, чунки дар тухмдонҳои мо ҳар моҳа дар ҳамон як цикли ҳайзбинӣ фолликула калон мешавад, яъне тухмҳуҷайра калон мешавад. Фолликула ки кафид агар алоқаи ҷинсӣ дошта бошад, ҳомиладорӣ ба вуҷуд меояд, агар набошад, бенамозӣ ба вуҷуд меояд. ҳамаи ҳамин процессҳо бо як вақти муайян дар як вақти муайян иҷро мешаванд. агар ки тухмдонҳои мо нақс кор накунанд ё ин ки корашон нодуруст бошад, процесси ҳамаи ҳамин ташкилёбии тухмҳуҷайра, калоншавии фолликула тағйир меёбад, иваз мешавад. давраи ҳайзбинӣ яъне бенамозии зан низ иваз мешавад. чӣ сабаб мешавад ки кори тухмдонҳои зан нодуруст мешавад, яъне вайрон мешавад? Сабабҳояш хело бисёр мебошад. То ҳол ягон кас аниқ гуфта наметавонад ки аз ҳамин як сабаб метавонад ки тухмдонҳои зан кораш нодуруст шавад. чӣ хеле ки ман дар наворҳои пештара гуфта будам, ҳамаи нишонаҳои бемориҳое ки ҳаст дар зан метавонад ки бо дигар низ бемориҳо алоқамандии зич дошта бошад. аз ҳамин рӯ чӣ нишонае ки дар ин навор номбар карда мешавад, ин маънои онро надорад ки аллакай шумо ҳамон дисфунксияи тухмдонҳоро доред. аз ҳамин рӯ чӣ нишонаҳое ки ҳаст бо ташхисҳои гузаштаи шумо якҷоя карда, алоқаманд карда, баъд духтур метавонад ки ба як фикри муайян биёяду ба шумо ташхиси дуруст гузорад. сабаби якуми дисфунксияи тухмдонҳо ё ин ки нодуруст кор кардани тухмдонҳо, ин нодуруст кор кардани системаи гипоталамус гипофиз ки дар майнаи сари мо ҷудо шудааст, гормонҳои махсус ҷудо мекунад, махсусан гормонҳои занона ҷудо мекунад, ки дар организми зан хеле муҳим аст. ягон сабаб мешавад стресс, депрессия мешавад, ки ҳамон система корашро вайрон мекунад. аз ҳамин сабаб сигнал мебиёяд ба тухмдонҳои шумо ва тухмдонҳо метавонанд ки корашонро нодуруст кунанд. дуюм, ҳама гуна вирусу инфексияе ки метавонанд ба организми шумо зарарашонро расонанд, метавонанд сабаби дисфунксияи тухмдонҳо шаванд. ҳама гуна воспалительни процессҳое ҳаст дар организм пайдо мешавад, метавонад ки амин ҳам ба дисфунксияи тухмдонҳо оварда расонад. сабаби сеюм, аз ҳад зиёд исқоти ҳамл, яъне аборти асоси кадан. ҳангоми шумо аборт асос мекунед, вақте ки шумо дар марҳилаҳои аввали ҳомиладорӣ ҳастед, дар организми шумо гормонални изменияни тағйиротҳои гормоналӣ ба вуҷуд меояд. а вақте ки шумо ҳамон аборт кардед, асос кардед, ҳамаи процесси кори гормонҳоро низ вайрон мекунед. аз ҳамин сабаб дар ин марҳила низ метавонад ки дисфунксияи тухмдонҳо дида шавад. чорум, истифодаи баъзе намуд доруҳое ки хосиятҳои зарарнокияшон зиёд ҳастанд, яъне токсический эффект доранд дар организми инсон, ва истифода баъзе намуд доруҳои гормоналие ки ба организми инсон зарар мерасонанд, метавонанд сабаби дисфунксияи тухмдонҳо шавад. панҷум, ин заиф шудани организми зан, яъне исташения организм. ҳангоме ки дар организми зан витаминҳои зарурӣ, минералҳои зарурӣ намерасад, дар ин вақт метавонанд тухмдонҳо кори худро иваз кунанд ё ин нодуруст кунанд, чунки барои кори дурусти тухмдонҳо низ витаминҳо ва минералҳо хеле муҳим мебошад. инчунин стресс, депрессия, асабоният шудан аз ҳад зиёд, баъзе намуд бемориҳои асаб ва экология, тарзи истифода бурдани баъзе намуд хӯрокҳо ба монанди полуфабрикатҳо ки дар таркибашон моддаҳои химиявии зиёд доранд ва ба организми инсон зарар мерасонанд, ва хӯрокҳое ки дар таркибашон бисёртар глутамат натрия доранд, метавонанд ки ба организми инсон зарар расонанд ва сабаби нодуруст кор кардани тухмдонҳо низ шаванд. инчунин сабаби нодуруст кор кардани тухмдонҳо дар зан на танҳо гормонҳои занона буда метавонад, инчунин дигар гормонҳо низ метавонанд ки ба сабаби нодуруст кор кардани тухмдонҳо шавад. ба онҳо дохил мешавад гормонҳои ғадуди сипаршакл, яъне щитовидная железа, гормонҳои болои гурда, надпочечники ва аз ҳад зиёд будани гормонҳои мардона дар зан. чӣ гуна нишонаҳо ҳангоми дисфунксияи тухмдонҳо дида мешавад? нишонаи якум ва аз ҳама муҳим, ин нодуруст будани цикли бенамозӣ, яъне бисёртар задержка дида мешавад. задержка аз 10 рӯз зиёд аст ва метавонад ки то 6-7 моҳ давом кунад. чӣ хеле ки ман дар наворҳои пештара гуфтам, задержка то 5-6 рӯз ягон ҷои хатар надорад. агар задержкаи шумо аз 10 рӯз зиёд бошад, аллакай шумо бояд ба духтур муроҷиат кунед ва сабаби задержкаи худро аниқ кунед. дуюм, ин дар байни цикли бенамозиятон аз ҳад зиёд выделение хун монанд, яъне дар ҳамон байни циклатон ки шумо бояд бенамоз нашавед, аз ҳад зиёд выделение дида мешавад ба монанди бенамозӣ. сеюм, ин
аз ҳад зиёд пашмин будан, яъне дар организми зан аз ҳад зиёд мӯйҳои нӯ дар кор мебарояд. нишонаҳои дар боло зикршуда ин ба нишонаҳои асосӣ дохил мешавад. ҳаст боз нишонаҳои иловагӣ, яъне нишонаҳои умумие ки на дар ҳама шахсҳо дида мешавад. Ба онҳо дохил мешавад дарди сар, сарчархзанӣ, дилбеҳузурӣ, аз ҳад зиёд асабӣ шудан, дард дар поёни шикам, дарди миён, дар ҳама ҳолатҳои нӯ дар кор тез гирия кардан ва раздражителен будан. чӣ хеле ки дар боло гуфтам, ин нишонаҳои умумӣ аст ва метавонад ки дар бисёри шахсон дида нашавад, вале метавонад ки дар баъзе одамҳо бошад. аз ҳамин рӯ барои ба шумо ташхиси муайян, яъне диагнози муайян гузоштан, бояд дар шумо аввал нишонаҳои асосӣ бошад ва баъд метавонад ки нишонаҳои иловагӣ, яке аз ҳамин нишонаҳои иловагӣ дар шумо бошад. ташхиси дисфунксияи тухмдонҳо чӣ гуна аст? Дар аввал шумо бояд ки ба гинеколог муроҷиат кунед, вале хубтар мешавад ки ба гинеколог эндокринолог муроҷиат кунед. якум бояд аз ташхиси ултрасадоӣ гузаред, яъне узи органов мала ва таза, узвҳои занонаро узӣ кунед. дуюм фолликулометрия, яъне бояд ҳамон калон шудани фолликуларо дар кадом марҳила калон мешавад, дар чанд рӯз калон мешавад, бояд муайян кунанд. аз ҳамин сабаб бояд шумо фолликулометрия гузаред. сеюм бояд ташхиси анализи гормонҳо супоред. на танҳо гормонҳои занона, инчунин гормонҳои ғадуди сипаршакл, надпочечникӣ ва гормонҳои мардонаи худро низ бояд ҳатмӣ санҷед. инчунин бояд узии ғадуди сипаршакл, яъне щитовидная железатона бояд узӣ кунед ва агар имконияташ бошад МРТ майнаи сар, яъне магнитно-резонансная томография майнаи сартона кунед. барои чӣ маҳз майнаи сар? чунки гипоталамус ва гипофиз дар майнаи сари инсон ҷойгир аст ва онҳо гормонҳои махсус ҷудо мекунанд, ки барои кори тамоми гормонҳо хеле муҳим мебошад. агар дар ҳамон ҷо ягон хел образованӣ бошад, ягон хел масалан аз ҳад зиёд калон бошад ё ин ки аз ҳад зиёд хурд бошад, метавонад ки кори гормонҳо низ тағйир ёбад. аз ҳамин рӯ тавсия дода мешавад ки инчунин МРТ гузаранд. дар ин ҷо як савол ба миён меояд ки оё бо дисфунксияи тухмдонҳо, яъне суст кор кардани тухмдонҳо ҳомиладор шудан мумкин ҳаст ё не? албатта ҳомиладор шудан мумкин аст, ба шарте ки агар шумо комплексно табобат кунед, организми худро барқарор кунед, ҳамон витамину минералҳое ки ба организми шумо намерасад ҳамонҳоро восполнят кунед, кори дурусти гормонҳои худро барқарор кунед, метавонед ки ҳомиладор шавед. вале аз хотир набароред ки агар шумо ҳомиладор шудед, бояд мунтазам дар назорати духтури гинеколог бошед, яъне духтури занона бошед. чунки дар бисёр ҳолатҳо мешавад ки вақте ки зан бо дисфунксияи тухмдонҳо ҳомиладор мешавад, метавонад ки неразвивающая беременность шавад, яъне кӯдакаш аз инкишоф мемонад. аз ҳамин рӯ дар вақти ҳомиладорӣ ҳам дар марҳилаҳои аввал, ҳам дар марҳилаҳои байн ва охир зарур аст ки шумо сатҳи гормонҳои худро санҷед. аз ташхиси ултрасадо гузаред. мақсад дар назорати духтур бошед. вазиқ нашавед. узӣ дар вақти ҳомиладорӣ ва дар вақти ҳомиладорӣ узӣ кардан ягон хел зарари ҷиддӣ надорад. табобати дисфунксияи тухмдонҳо чӣ гуна аст? ман дар наворҳои пештара низ гуфтам чӣ ҳолате ки дар оиди гормонҳо мешавад, оиди табобати дисфунксияи гормонҳо мешавад, бояд ки дар умум табобат карда шавад, яъне комплексно табобат карда шавад ва танҳо бо як тавсияи гормонҳо ин беморӣ шифо намеёбад. аз ҳамин рӯ дар аввал шумо бояд ки организми худро барқарор кунед, яъне истифодаи витамину минералҳоро фаромӯш насозед, махсусан витаминҳои гурӯҳи Б, витамини Д, витамини К2, кори ғадуди сипаршакли худро беҳтар кунед, стресс, депрессияро аз зиндагии худ дур кунед, кӯшиш кунед ки камтар асабӣ шавед. агар камхунӣ дошта бошед, камхунии худро барқарор кунед, яъне онро табобат кунед ва баъдан агар тағйиротҳои гормоналӣ дар шумо аз рӯи ташхисҳо дида шавад, танҳо бо тавсияи духтур шумо метавонед ки доруҳои гормоналиро истифода баред. инчунин аз хотир набароред ки шумо бояд тарзи ҳаёти солимро барои худ пеша кунед, истифодаи хӯрокҳое ки ба организми шумо зарар мерасонанд, онҳоро кам кунед. кӯшиш кунед ки аз ратсиони худ хӯрокҳои хамирӣ ва шириниро кам кунед, чунки аз ҳад зиёд истифода бурдани хамирӣ ва ширинӣ метавонад ки ба суст шудани метаболизм оварда расонад, яъне замедлени метаболизм мешавад, кори дигар узвҳо сусттар мешавад, метавонад ки ба фарбеҳӣ биёрад ва чӣ хеле ки шумо медонед, фарбеҳӣ метавонад ки сабаби нодуруст кор кардани гормонҳои занона шавад. занҳо ва хоҳарони азиз, агар навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омада бошад, фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. ҳарчи бештар навори моро ба дӯстонатон равон кунед, яъне поделиться кунед, то ки дигарон низ аз мавзӯъҳои фоиданок бохабар шаванд. саломат бошед.